Ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз барои шумо фақат спортстилора, спортстилои ҳам стандарт барои духтарако, ҳам барои одамое ки размери калон мепӯшанд, то размери 60 пӯша обзор мекунем. Шумо внимателно аввал гӯш кунед. Пеш аями тамошо як лайк мемонед. Баъд вақте ки имконият дошта бошед, амира ба ёру шиносотон тақсим мекунем. Марҳамат, аямиҷа сар мекунем. Апа Io standard ana? Standard. Narx yo chanda hai? 250 so'm. Yo istehsol gijan apa? Tashkent. Ha? Ina 250 so'moni dvoyka. Standard. Materialashon chiqilay padnametan apa? Garanti dora ha? Ina garanti khati chiqilek savdogar gap mezane. Ina jeda bo pulmonak doshta peshda. Барои какра савдогаро барои ҳамин одамо беҳад даркоре. И ҳам зимистон да пӯшида мешавад, ҳам барои тирамо. Ин чизое ки ҳаст. Анаи сирхако чанд яна па? Анаи сирхако 280 сомон. Тройка ана, тройкош 280 сомон медаста. Итам рафтан мегирем анаи тараф бо ё чанда, на ё зико. Энко ай 15 ай чи ай? 15 двойка ана ё? Ё двойка, ёш тройка. Фаҳмидам ки ё тройка ҳа? Двойка 200 сомон. Мерем боло. Апа, ина барои одамое ки моро бисёр мепурсанд ки размери калон. Ҳами одамои чандам размер пӯшида мешаванд ҳамиё. Апа. Ин чандам размер да мешаванд. 52-54, яъне ки баршимерка 60 пӯшида мешаванд. Ина ҳаму бологи ҳам поёнгиан. Я чабу фро бологира. Я чабу фро. Метони фро бада, як шофро напа. Барои ма да даркоре одамое ки баршимерка мепӯшанд ва ёда проблема ҳамин чиз нест. Барои ҳамон мо бояд шумо да ҳамин чизора ташкил кунем. Духтарак ҳамин гучиё чанданд? Гучиёра гап зан. Гучиё. Ту фро бардам бия. 200 сомон. Ина гучиём 200. Ҳам шаҳр ёр духтарак. Хоб наме. Ёр. Ина гучиёи аҷоибот васон. Нарх ёра чанд як бор дига бугӯ нарх ҳамида 200 сомон. Ина 200 сомон гучи тоза пад наметан. Пад намедодааст. Ина хеле савдогар гап зад. И гучи пад наметан. Анаям двойка ҳай, двойка. Ина чи хати то размери 60 пӯша метона пӯшида. То размери 60 пӯша. 52-54 размер. Ина чи хеле ки савдогар гап задан. И ҳама ҳами чизои намишсои ки дар ҳами боло кашола. Расеткаш бисёр ай? 4 та расетка. Ана сирхое ки ҳастанд, ҳамин сетае ки боло да мебинем. Ана миён 60 пӯшо. То 60 пӯшора шумо метонед ки гап занед. Бо ина ҷа ҳастай болои болода. Ва ё чандиян апа? Размераш чанда бологиё? Ино безразмерам. Безразмериян? Чанда? Ино размер қатиям. Фаҳмидем. Чандаям бологиё то? Ё 200. 200 сомон. Ҳамин гучиёро агар заказ шава миёвем, баъд мо успед мекунем. Анам гучиё дорем? Аста бисёре. Ина гучиё аста, инаи ҳепиам. Ҳепиам ҳамин нархай? Инаи баргидеш. Ҳепиё 200. 200. Ана ёш чи? Ё 260 сомон. 260 сомон. Ҳамаш двойка ана? Новинка бори Бишкек. Ана ё чандиам? Нарх чанд? Ино 250. 250 сомон. Инаи ё 250, TikTok 180. Инаи боло дам ҳастай. Инаи TikTok 180 сомон дорад. Ино ҳама бори нава Бишкек. Ами ҳамаш бори нава ана Бишкек. Касе да ки мисол даставка дар кор мешава, мо хай дар поён WhatsApp мон ҳастай. Тигро 250. Инаи тигри ҳам дошта будааст. Тигри шавз ма сиёмка мекунам. Спортивни тигри. Ина марҳамат. И тигриё чанда апа? Апа 250. Ина 250 сомон. Айҷода ҳастай бо спортивкош двойка. И двойкаи спортивка чанда спортстилот нами? Якм 250 сомон. Сухаси даги даставка дар кор мешава. Зан мизанем. Шумо да тамоми ҷо даставка дорем. Даставка мекунем. Даставкамон ҳам тез мерасад, ҳам точная, вале ягон вақт нашида ки даставкаи одам нарасида бошад.
باقی سربلند عبود باشین. ویدیوی آینده ما را هم تماشا کنین. خداحافظ.